саволи дигар. номи ман Саид Боязид Ислом. ман аз Бангладеш. дар ислом бокс ва ё муҳорибаҳои омехта иҷозат ҳаст ё на? ва боз саволи ба ин монанд: ман Назир Аҳмад аз Ҳиндустон. ман мухлиси шумо ҳастам ва мехоҳам аз шумо пурсам: бокс ва ё муҳорибаҳои омехта ҳаром ҳастанд ё на? чӣ хеле ки шумо медонед, бародари мусалмони мо Ҳабиб дар ин варзиш номдор аст. метавонед ба ман ва дигар бародарони мусалмон панде диҳед? мумкин аст ки ба ин намуди варзишҳо машғул шавем? саволи асосӣ ин аст: бокс ва муҳорибаҳои омехта мумкин аст ё на? мумкин аст ки мо дар муҳорибаҳои варзишӣ иштирок кунем? дар бораи бокс ман аввал фикри олимҳои мусалмонро мегӯям ва баъд мегӯям ки бисёр номусулмонҳое ҳастанд ки мухолифи бокс ҳастанд. онҳо мегӯянд бокс ин варзиш нест, барои он ки зараровар аст. ва ташкилотҳои номусулмоне ҳастанд ки мухолифи боксанд ва мехоҳанд ки бокс аз рӯйхати бозиҳои байналмилалӣ гирифта шавад. дар ислом ҳамаи намуди варзише ки ба одам фоида мерасонад ва ба одам зараре надорад иҷозат аст. ва агар ки он варзиш ба одам фоидае наорад ва ба ҷисми инсон зарар оварад, аз он парҳез кардан лозим аст. барои ҳамин чанде аз ташкилотҳои номусулмон ба ҳамаи кишварҳои ҷаҳон пешниҳод карданд ки аз бокс даст кашанд ва боксро манъ кунанд, вале бисёре аз давлатҳо розӣ нашуданд, ба ғайр аз Шветсия. шветсия ин ягона давлатест ки боксро дар қарамнаваш манъ кардааст.